Сардодиша. Салом алейкум, бародарои ҷон ва бародарои то мошино. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои поддержка, барои лайкҳо, барои комментарияҳои худтон. Имрӯз омадем мо мошинбозори шаҳри Душанбе. Ирӯз якшанбе бародарҷоно. Диюми июнла ирӯза? Июн. Диюми июнай бародарҷоно. Омадем мошинбозори шаҳри Душанбе якчанд мошинои арзон қимат ба навор гирифтем. Чӣ хеле дидесен ҳаво гарми бад гарм кардаги, не ки мо гармида нигоҳ накардем, старатса кардем, барои шумо омадем, шеҳрбача омадем. Мошинаи арзон, бисёртар мошинаи вагон ба навор гирифтагем. Мақсад видеоро намегзаронем, стоп мекунем, аввал лайкҳоро мезанем, лайкҳоро чиста по-братски. Хулас видеоро то охира нагзаронда тамошо мекунем. Гапа хулас зиёд намекунем. Мошинози камтар қимат шидагия бародарҷоно. Леки старатса кардем, мошинаи арзона ба навор гирифтем бародаро. Бисёртар мошинаи вагони тоза аст. Мақсад ногашта аст. Табиқошо кам сиёнка кардагем, мепартем, вақти шумо тамошо кунем. Мақсади гапи мо ки хулас гами лайка бисёр кор накунем, айби бад мешавад. Ҳам лайкҳоро обязательно бизанем, хотири шеҳрбача, хотири додаратон. Чанд қаим дастгирӣ ай тараф шумо мешавад, бо ай тарафи мо ҳам қадар ҳаракат зиёд мешавад, мотиватсия мешавад, бо ҳамон мошинаи арзон ба навор мегирем, сиёнка мекунем, мепартонтон. ҳамаш барои баҳри шумои бардаро. боқӣ ҳаматон сарбаланду хонобод бошен. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Марамад Асраҷӣ навбати солаш чанда акаҷон? 2003 мотор инжектор ака. Марамад ина Асраҷӣ 2003 нархи дастрас е. Хай каму беш кор дора. Мошина десен капот қати бамперу дари ҳамин параш акоз дидестамаш кор дора краска талаба. Хай ҳисоби бугам я юбка краска мегам. Ам я юбка краскаш 3-4 сомон не ки юбка намегуфта. Тарафам як детал, ду детал, 3 детал краска талаб да. Тамом дискои селекшн дошта фарошам. Фарои 2003 хичай мотор шуша инжектор марамат ҳамакаса тамошо мекунем. Деталои тарафиш соз бе. На ҳолати тарафиш мақсад фарош дига сухтагӣ нест. ҳолатҳои багаж адем пломбо ҳама ҷош чизош ҷош дай бардаро. Ак ҳолати ҷер. На ҳолатиш устодто набо мегирен. Меоен мақсад ина ҳолати тарафиш ҳам берунаш кор дорад дар бардарҷоно. Дари қафо ручной салона шилатасона болош чиқилош рукашдаги потолокшам тоза буда. Ана чӣ дорам? Дари пеш электропакет регировка боковой дошта, мултирул, кондитсионер, шти приборш неки 2001 буда. Я капоча мекшо ака. Ма залал дагин дурус нест. Я капоча кшо ака. Капоча. Марамат ҳолати мотор бародарои ҷон. Фартуки пешиш. Швелеро ҳамаш ҷошда. Чашкош варид нест. Моторшам инжектор. Ака мотор коробка хадои расход дора ё надора? Ягон ҳуҷҷатҳои солна шанха? 8 моҳ ҳуҷҷати солна утилизатсия дора? Надора? Нарх чанд сум ака? 50,000 сомон ака мега, боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 985 58 93 33. Марҳамат, рақамот зер намуда занг зане дар тамос бироем. Бародарои ҷон, капанҷи навбати капан нархи гарени дастрас. Фақат успет кунед, хеле мошино дар канали топ мошино ёфта мешавад. Солаш чанд акайма? 11 2011 сола. ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? То охири сола ҳуҷҷати солна дора. Фаро лупадор мошинча хушрак камтар ҷош тангай бародарои ҷон. Ина ҳози айбар дури як мебинен. Нарушка краска умуман кор надора. Дидесем мошинча дискачош задаги хушрак. Краскаш трёхкомпонент ам бародаро. Трёхкомпонент хто медоне ки қиматтар меиста. Як руштела мошин умуман кор надора. Марамат ҳолати тарафиш як салонша бинем. Мебел салон да, дари қафо электропакет, кожини салон, потолок тоза, мошин дирна берна умуман кор надора. Марамат 4 дар электропакет, регировка боковой қадчавак, як тарафон мултирул, коробка боша автомат. Бо чӣ дошта багреф сидени дошта. Як алагап чап дошта варкне, скамекош тоза, як матоша кишо бина, як капоча бинем ака. Марамат ҳолати тараф шумо мебинем.
Марамат ҳолати матош мебинем бародарои ҷон. Дидесте чашкош чихе и карейка яка? Карейка бародарои ҷон хитон чихели ки медоне карейка нозада меён, тоза меён. И ди газакия я? Ди газакия бародарои ҷон. Пушка почака. Нарх боша 75000 сомон. Охири нарх ака гуфтеса не ки мо ака старас ака мардум мехмон агар чихел агар яс манваги бо меган арзон ки мақсад занг зане кам беш кам тар муомила дора. Рақамо тамегу яка 38 02 50 50 марҳамат рақамо зери навода занг зане дар тамос бурен мошинчаш тайёра ягон камбудӣ надора ягон расходам даже надора як номер мегири шот справка мегири газам ҷиқи мегирай вариантҳои алиш ҳаста ё ки нест ака як вариантҳои ту любое время ака алиша ба фикрмо вариант аминем вариантҳои алиш бидай занг зане чи намуди мошин чихеле предлагат шикнем мақсад занг зане дар тамос бурен марҳамат бародарои ҷон инак мошини навбатира тамошо кунем мошинои вагон این ماشینا را درباره‌شون معلومات اومدموزی با کدام خاطر ایرا خرید چون زورند مقصد نگاه کنید چند تا یک تا دو تا سه تا قطعی هون اولاوگیش 4 تا میشه باردارو همش مقصد یک جا نور کرده میشه میپرتم یک آدمای مقصد این ماشینا را همه مقصد میگیرن چی میبرن روسیه میبرن فدراسیون روسیه میبرن برای تاکسی گرانیتسا کوروشون زوری باده با همین خاطر خریدشون میخوان نمره سفید قطعی میگیرن میروند مرامت اینا تویوتا آلفارد یکا ولفارد اوش چه نیسان سرینا اوش اکا چی بود تویوتا نووا یا اوشام آلفارد به ولفاردن ایش سالش چند یکا جون 2014 سال ماشینا واگن یکا میگه هزی نمرم گرفتگی نسته راستموشکا شدگی تمام راستموشکا дар номи ҳамон одам мегирсагӣ растамошка мекунед метена хулас 1 2 3 4 таш растамошка шидагӣ нестанд ҳамон одаме ки клиент қатъи мақсад муомилаҳошон туғрӣ мегира ҳамон дар номи ҳамон растамошка мекунад документҳоша мақсад мегиранд метан ина марҳамат тамошо мекунем иш солаш 2015 гуфти яка 14 марҳамат ҳолати таношон умуман мошино детал краска шидагӣ нестанд ака мега вообще краска шидагӣ нест масъалаи краскаҳои радноишда мақсад ҷавоб мегӯ мега дар бамперҳои қафо партроник буда ё ҳамаш мақсад японкаҳо перекидка мешаванд бародарҷоно японкаҳо ба хотири тоза буданашону комплектатсияи хубшон мехаранд дарошон баъд лифт мешаванд бардаро дароша диден хича чихем мекаша ҳолати паталок шадиден чихем мошин шура ана ҳолатша нигоҳ кунед диска мекага ранги раисо мешини бовар ки мерай баъд дара нахеда як чақ мекунӣ тамом дар худаш пӯшида меша автоматӣ дари пеш боша иш безключевой доступ дошта 4 дараш электропакет регировка боковой қатшавак мултирул коробка боша автомат климат контрол ду тарафа монитор дошта якта пешда якташ қафода мақсад и фейк неста мега кор мекуна видеорегистратори заводской фуарка дырш хеле хушрак да калон ҳолатҳои абёни моторошон чанд мешаванд ирака иш 2-4 ҳая дигар ҳуй накунем мешава ана ин мошини навбати дигаш Nissan Serena иш 2000 чанд ака иш 2017 бардаро бовар кунед нисбати иёш бо иёш комплектатсия иш фул шад полни 360 градуса гап чия камера дора бигем ай 60 уси дига ин ранг гибрид неу мақсад электромобил вори ключат меша свет қати меган кум хеле марҳамат ҳолати тараф шумо ки бамперои пеш партроник ҳамаи дарош чувствитель дошта мошин умуман краска шидагӣ неста варка аҷоиб мошино да бамперои қафо партроник дошта ду положениш даже ду положени дарош мешан якум положениш на дуюм положениш насосоша фсас кадаги чотки кор кадеса марҳамат ҳолати тарафш бародарои ҷон баъд иш бародаро мақсад ба поча ҳуй мешаванд хеле дачи қати пота хеле мекунӣ ҳуй мешава боз ина мебинем биё ку почат қатия ҳуиш ку диден бародарои ҷон чӣ хеле комплектатсияи хушрӯ дошта дарои пешиш безключевой дарои қафон безключевой доступ дошта серада буда нигоҳ кунед кишодаи салона чӣ хел пардои заводскоӣ дошта дарои қафо бо электро гапча монитори ишам ду тарафа нигоҳ кунед рули иша комплектатсия иша
4 дараш блокировка, авто 4 электропакет, блокировка да, регировка бакой, як гала комплектация дошта, дига ҳар якеро номбар каданам дига намешава. Гуфтум камера 360 градуса дошта. Комплектацияро бинем бародарои ҷон. Инеҷа да мақсад нишон метад ки ай 360 градус полни ҳамара мақсад сёнка кардеста, даждияк ҳама чикор мекунад, коробка автомат, старт-стоп, ду тарафа мултирул. Комплектацияш бовар ки иш нисбати дигарош бо беҳтарин да. Ин шаб ёмниш чанда яка? DS гибрида. Ана иш Toyota боша нова. Иш Toyota нова 2015 сола яка. Марамат, ин мошина яка мега масъалаи нарушка краска, масъала дига чи мошин краска шидагӣ нест. Мошин мақсад вагона акаҷоно ғамтон метон. Марамат ҳолати ин тарафаш умуман кор надора, дискои заводской ҳамашон балоношон наван. Умуман мошина кор надора, ози растамошка шидагӣ ҳам даже нестан бародарҷону. Хулас ака мега кадоми харидор меша, кадоми ҳарияте ҳамида мақсад даномш растамошка, документ ҳамаша хидмат мекунем, метем ҳолатҳояша нестен, диска балон чихе нав. Чордари иш дари қафошон нигоҳ кунед, дарошон чихе мекаша. Як аҷоиб мошинда. Иш бо драдаб да, нигоҳ кунед. Чихе хушрӯ, пардадор. Хайшам ранги ҳамун комплектатсияшон хушрӯ да. Коробка автомат, климат, монитор, ду тарафа монитор, ҳама чӣ дошта. Анай мошини дигариш навбатиш инаи Алфард гуфти, Велфард гуфти, Велфард. Toyota Велфард. Ишам объемш бафким 2.4. Ишам бо нигоҳ кунем бародаро, иш як ҳодисаи бад SK шарлотадор будай. Дискош ранги мегӯи дискои Camry 50, не ки дискои дига хеле камтар, фигураш дигай. Иш бо як Велфардои дига мақсад хушрӯ фарқ мекунад, лупоша бинен, полни и голдаиш инай мақсад нигоҳ кунед. Ма ҷавоб мегӯям ки хелеш камай бафкин, нигоҳ дрнои чизора диде заводской голд кардагиай, дазе то дрнои салон, монитор ҳамара голд кардагиай. Нарушка краскаш умуман кор надора. Бовар кунед як мошинаи аҷоиб мошинай. Ҳолатша дидесен чихе хушрӯак. Анаки нигоҳ кунед, як дрнша бинен дар ҳайрат монем. Дараш хелеш автоматик шуда мешавад. Скамейкора дидесен чихе скамейкои раисияй. Нигоҳ кунед мебел салон кардагиан. Потолока диден люк полни гап чайра бидраш да мешини бовар ки мегӯ ягон дри хона даштагӣ. Нигоҳ кунед бародарҷоно. Монитор, гап хабар, тополикоша диден Велфар Голден. Скамейко кожа ҳама таппатайёр, ягон расход нест. Мошино наван хай бародарои ҷон, мошини вагонан ҳоли растамошка даже надорад. И хеле мошина кирои таъриф ҳастай. ҳолатша диден чихе хушрӯакай. Баъд нигоҳ кунед, ин кнопка қатъи маҳкам мешава. Комплектация иш ҳама кнопка комплектацияи фул будай бародарои ҷон. Диден ранги Lexus чихеле ки хичон мефуранд мебуранд, яи амхали буда иш. Аҷоиб да неки комплектацияш гап нест. Ҳамаи дарош без ключовой доступ, 4 электропакет, регировка бакаҳои мултирул. Хеле гап ча камераи заводской, як гала гап чап гуфти гапо ҳамаира занг мезанем, бо хитом мепурсен, ай пеш миёен. Мақсад савдо мекунем бародаро. Нархошон нархои дастрасай. Дидесен якта, ина дута, ина сета, 4 тара дровардагиан бародаро. Анаки ё вариантҳои алишам мешава, мақсад ака мега ки вариантҳоро мебине ба чӣ намуди мошин, мақсад вариант алиш меган. Занг мезанен, мақсад вариантҳотона мегӯен ё суми нахта ё ягон хайлша пихтон прилагат мекунен. Ҳаму видеоро то охира тамошо карден, обязательно подписаться лайка, обязательно хотири додартон бизанен. Ака рақамошам мегӯй ака? 38 02 50. И рақамо да WhatsApp ҳаста ки ака мақсад дар тамос. Мақсад рақамо да WhatsApp ҳам да, да WhatsApp ҳам броен, дар тамос чӣ мошин дорен, чӣ хеле баъд уша хитом маслиҳат кунен. Хай, хулас гапа зиёд намекунем бародаро, занг занем. Ҳамат бародарои ҷон, сечкачай заказнои комментария да бисёри бад мехонам. Дода рафти обязательно сечкара аёд намрои на сечкачай 0202. Успеч кунем қапен нақшам бад нест, мақсад мошинча зури бад.
дворникош дидем, то дворникош ҳама чиш ҷош дай дискачои 211 4 диска балон, як хела, як гла. Марамат ҳама каса тамошо мекунем. Лабовиша дидесен, лабовиш сирхчаи заводскои шихча. Лабовиш ягон бор иваз шидаги, али шидаги нестай. Барои ки заводскои хича. Марамат ҳолати тарафиш нарушка краска кор надора, ҳам бампери қафош кам тарак сарапина. Марамат аз як ҳолати чашкош мебинем. ҳолати тарафиш чашкоша бинем. Чашкош варид нест. Чашкои тарафам варид нест. Я тағураша бинем кани. Тағураша дем бардаро умуман варид надора. Варид надошта, пусидаги надошта. Чор балон на. Марамад як ҳолати салонша бинем бардарҷоно. Комплектация элеганзира дидесен ки мебел салон меша 4 дарш электронша салон лата салон. Кандаги даридаги нест, потолокшам дидесен, потолоки кожаи заводскои хича. Лабовиёшам заводскои худаш бидай. Марамат дари пешаш скаменкош, чихол пешаш, чихолаи кабутаки аҷоиб дошта. Люкдор бидай хубиш бо. Видеорегистраторам дошта, бардора кондитсионер дошта, коробкаш боша автомат. 4 дар электропакет, регировка боковой. Бо чи дошта ду тараф обогрев сидени, асер. Ана бо чи дора? Як капочак шо бинем. Боз як ҳолати капоча мебинем. Акай уҷатои солонаш қати танировкаш чанд қая ака? 6 моҳ уҷати танировка дошта, 11 моҳ уҷати солона бародаро. Бовар кунед сечҳорам бисёрш медонем ки ҳами дворникош нестанд. Ай яка нигоҳ кунед дворникош ҷоштай, лабаои ман худам шахсан, ман худам ҷавоб мегӯм, лабаоиш иваз шидагӣ нест, даже уи кадаги нест, барои ки лабаои заводскои дами тана германски хичон меёянд. Марамат ҳолати фартукуш дидесен швелеро ҳама ҷошда нозада. Мақсад мошини тозара я хеле одамо мегӯянд комментария ки таърифи бад мекунӣ. Оғи чизи тозара таъриф кунӣ ба арзандара ҳастай. Чашкои пеш тоза, мотор самолёт 2.4 6 цилиндра. Боварка 2.4 6 цилиндра мепарай ҷош. Хулас танировкаша қати ҳуҷҷатош гуфтем 4 моҳ 11 моҳ дига ҳуҷҷати солона. 75,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Рақамо чанда ака? 887 28 18. Марҳамат рақамо зер навода занг зани дар тамос бурем. Марамат сечкачай навбати сечкай прастои бардаро. Солаш боша 1993. Боварка солшам кунаам боша, неки мошиниш беҳад тоза будай. Нав як ди ҷоша хну дидем рости барои яду бародар. Нархошон туғри нагириф. Мақсад Амира гуфт ба навор биги ака, мақсад тамош дусем канал дорем. Партем ба навор гуфтем, партем ба навор биги гуфт мақсад хай дига суханша нашкастем. Марамат сиёнка мекунем. Ҳолати нарушка краскаш умуман кор надора. Диска балонои заводскои хичай. Диска балонош мақсад балонош 80-90% бигем, 100% бигем меша, барои ки ҳамаи балонош як галай. Марамат ҳолатша тамошо мекунем. Нарушка краскаш натури кор надоштай. Ака як багажша букшоем, тағураша бинем. Атсекша дидесен чихи қафош нозадаи бардаро. Коша диден чихи хушру. Ҳолат чашкош варид надоштай. ҷои аккумуляторшам бад нест, бисёр пусидаги ниҷошонам мепусанд. Яка кам коррозия доштай, пусидаги сериёз нестай. Ина ҳолати тарафуш. ҳолати баршам краска талаб нест. Марамат дар рӯи қафо ручной. Салон лата салон, химическа кадаги тайёр. Айболош чихол кашидаги. Бо чӣ дошта коробка боша механик. Хай комплектатсияи пустичкаи бардарои ҷон. Люкдор будай, кондитсионердор нест. Бия капоча кишо бинем ака. Марамат ҳолати моторша мебинем бардарои ҷон. Фартуки пешиш умуман задагӣ надора, ҳама швелеро ҷош дай. Нота ҳолати тарафиш мотор 1.8 простой.
чашкош вариднеси пара нархш боша 39000 сомон мега ака боз муомила дура ака рақамота мегӯй рақамош чанда ака 908 80 73 53 рақамо зер навода занг занед дар тамос бирен акай уҷат солона надора ин шам уҷат солона надора марҳамат занг занед дар тамос бирен